нархҳои билет дар авиакасаи Реал Авиа чӣ хела якаҷон? беҳтарин акаҷон. Ба назми дигар авиакассаҳо хеле арзонтара якаҷон, хубтара. Шумо ухтон ака кадом аэропорт ба кадом аэропорта хайрдед? Аэропорти Внуково ба аэропорти Душанбе акаҷон гирифтам. Ай Внуково ба Душанбе гирифтага якамон регистратсия соати 4 саҳар дар худо хоҳад. Вай билета боша ба нархи 21800 рубл гирифтаган. Чӣ хеле ками акагу билетҳои арзон боварнок фақат дар авиакасаи Реал Авиа мешава. Шумо метавонед ки ба рақами болои экрандаги занг занед ва ранги ҳам якамон билетотона онлайн заказ кунед. Если что, билетҳо ба ҳамаи самтҳо ҳастанд. Ака подписчикои Реал Авиа да чӣ гуфтанед шумо? Ҳамашон хоҳиш эҳтиромона хоҳиш мекунам ки чем дигар авиакассаҳо гирифтанда аз авиакасса Авиареал гиранд ки ин хубтар аст ва арзонтар аст акаҷон. Гап нест ака, парвози хуш ака, рафтен иншоалло ки бо алоқа мекунед. раҳмат акаҷон, саломат бошед, як бургар миннатдорам.